ширкати ҳавопаймои уралский авалини нархи чиптаояшро аз шаҳрҳои маскав ва санкт петербург ба тоҷикистон то 55дарсад арзон кардааст марина карпенка сухангӯи ин ширкат дар суҳбат бо радии озод гуфт айни замон арзонтарин чипта дар масири маскав хуҷанд аст ки мусофирон аз 4 то 4200 ри русӣ метавонанд ин чиптаро харидорӣ кунанд аммо карпенка гуфт ҳанӯз маълум нест ин нархҳо токаи арзон боқӣ мемонанд зимнан чор рӯзи қабл ҷониби тоҷикистон ба як парвози ин ширкат дар масири нави перм душанбе иҷозат надод ва ин парвоз лағв шуд вале ба гуфта карпенкок парвозҳои ширкат дар масирҳои маъмулӣ қаблан тасдиқшуда тибқи режаи маъмулӣ анҷом дода